тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Субҳи шумо бахайр бошад. Ана минамуд краваткои дед ки рапрсон шуда будан аз мо. Ки ами хелиора видео кунед, марҳамат бинед. 1800 сомон будай. Болош, манежа. И бинед, ҳамхе калбелда. Ира ват ҷудогона мешава гирию, поёнуш крават мешада? Диван мешава, бинед. 1800 сомони. Иҷода тумбучка дорад. Поёнош чӣ хеле ки мебинед сетаи дига кашак дорад. Ана ин амудуш ҳаст бо сафед. Инода комплект карда метавонед ки ана михе шкафчикошам харидорӣ кунед. Шкафчикошон ози мебинем 1000 сомон. 1000 сомони будай шкафчикошон ҷудогона. Беҳад фасон. Рангои сафед доштиян. Ана як краватикаша 1400 сомон качели мешава. Баъди анами чизошон кати ами нархай 1800. Туру матрас. Ёш чанда? Комплект 250 сомона. Баъд ваётона ҳами коляскаотон аз чанд сма то чанд смара сар меша? То чанда? ана михе коляскора присида будан. нархошон аз 450 сомони сар мешавад то 2000 сомона. марҳамат, касе ки мехоҳад омада харидорӣ куна. И видеора ма аз бозори Корвон рӯбарӯи якум дарвоза ба навор гирифтагим магазино. бисёр хушрӯ. ана инобат детское кресло барина наино барои мошин ёки амхе. Ина детский креслоотон чандан? Савдогар берунда. Ина чанда? Комплект коляскода? Ҳамда 1800 сомона коляска агар гиред, намхе двойкая комплект доран. Комплектай бинед чиқа хушрӯак. Аҷоиб. ҳар намуд коляска ҳастай. ана ваё чи? 2300. Детское кресло я? Автокресло ҳам качели. Арзон мешавам бо? Бо арзон мешава. ана инам дошам ҳастай. 1300 сомон. хадуноко чи? Ай чанд то чандам? 250. беҳад хушрӯ, марҳамат. метавонед омада бинед, харидорӣ кунед. ана инамуд мошинчо ҳастай, бисёр мепурсанд. аз чанд? то чанда? аз 2200 сомон то 4500 сомон. абине гелико ҳамаи чи дипа. ино пульт катяна? Чи меган? зарядка ти пульт кати. марҳамат. то 4500 сомона. аз 2200 сомони. хеле зиёдай. ҳар хела метавонед харидорӣ кунед. дӯстони азиз, мешабинед чиқа хушрӯ сафед барои кӯдако. ё то чанд килора вазна мебардорад? то 40-50 килора вазн мебардорад. набинед. мотоцикло чанд смеян? 1700-2000 сомон. иноям ам хелан зарядкатян механически. ана инамудуш 3500 бин чиқа хушрӯ. аҷоиб. болош амхе туруш ҳаста. дариҷа бошад. инам амхе крават меша. вақте ки иша гири болоша люлькаша снимат кини калибелша поёнуш амхе краватай. дохилша бинед королевский. беҳад фасон. 3500 сомон бо арзон мешава.